дар муассисаи таълимии байналмилалии контакти шаҳри Исфара барои истиқоматкунандагони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд қабули сайёри шаҳрвандон аз ҷониби вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Саидзода Раҳим ҳамроҳ баргузор гардид, ки дар он инчунин муовинони вазири маориф ва илм, сардорони раёсат, шуъба, бахши дастгоҳи марказию роҳбарони муассисаҳои тобеи вазорат, муовинони раисони шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. Зимни қабул беш аз 20 нафар иштирок намуда, истиқоматкунандагон асосан доир ба пешниҳод ба мукофотҳои соҳавию давлатӣ, таваҷҷӯҳ ба омодасозии кадрҳои ҷавон дар ҳолатҳои истисноӣ пеш аз муҳлат ба роҳ мондани аттестатсияи хатм дар муассисаҳои таҳсилоти миёнии умумӣ дар доираи маблағҳои ҷудошуда, харидорӣ намудани компютерҳо ва таҷҳизоти муосири таълимӣ аз ҷониби муаллифони китобҳои дарсӣ, таҳия гардидани дафтарҳои корӣ, пешгирӣ аз санҷишҳои бемавриду ғайринақшавӣ аз ҷониби идораву сохторҳои ғайрисоҳавӣ, сохтмони биноҳои иловагии таълимӣ дар назди муассисаҳо, аз тавозуни як сохтор ба сохтори дигар гузаронидани биноҳои муассисаҳои таълимӣ, таҳияи барномаи алоҳида дар самти таҷрибаивазкунии омӯзгорони ҷавон дар дохили кишвар, табдили мақоми муассисаи таълимӣ барои истифодаи умум ба муассисаҳои таълимӣ вобаста намудани китобхонаҳои марказии шаҳру ноҳияҳо бо барномаҳои таълимии мувофиқа намудани китобҳои дарсӣ, таъмини муассисаҳои таълимӣ бо кадрҳои омӯзгорӣ, омода намудани омӯзгорони фанҳои табиатшиносию дақиқ бо забони русӣ, ҷудо намудани квотаҳои иловагӣ барои таҳсил дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, дастрасии омӯзгорони ҷавон ба имтиёзҳои муқарраршуда ва чанде дигар дархост ва таклифу пешниҳодоти худро манзур намуданд. Дар рафти баррасии муроҷиатҳо, вазири маориф ва илм ба масъулин ҷиҳати ҳаллу фасли саривақтии онҳо дастуру супоришҳои мушаххас дод. Инчунин бо истифода аз иштироки муовинони раисони шаҳру ноҳияҳо, вазири маориф ва илм даъват ба амал овард, ки ҷиҳати таъмини саривақтии дархосту пешниҳодоти шаҳрвандон, ки ба мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо вобаста аст, мусоидат намоянд.